Салом алейкум ҳама каса бародарҷоно хуш омадед. Я дастгирии дига монда, я ҳаракати дига кинем, подписатсия кинем шеруина. Ҳамин 100,000 подписчик шавем. Салом алейкум шеруина, салом алейкум ака, салом Сози ака, салом алейкум. Киҷо рафти бо? Салом раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом алейкум ҳама каса бародарҷоно. Хуш ба ҳолтон. 124 нафарем. 27 кас лайк зада. Бизанед лайка, шатакати, почакати. Ҳоли ҳамин киҷо биён гумшка. Я саволои ба худо қасам метиҳем ки салом алейкум, салом алейкум. Коля салом аха. Гап надорам ширина. Умедҷон зинда бошӣ бародар. Салом алейкум. Салом алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зинда бошӣ бародарҷон. 130 нафар шудем. Хуш ба ҳолтон. илтимос бародар инстаграмда нависе, ответ шаметем, номер нанавис браҷон. Бехафагӣ. Успед накардестем шеруи Аллоҳ. Салом алейкум. Коротон хуб аст? Шукри Аллоҳ хуб аст. Ҳама каса як бор дига салом алейкум бародарҷоно. хоҳиш мекунам подписатсия фаромӯш накунед. Я дастгирӣ дига камтарак дига мондаам 100,000 шавем. Бой кая. Салом Муҳаммад. Занг бизан кан номерот надорам. Кадомида номер дар кораш дар инстаграм дар Коля Таҷик менависед. Зиёда 4,500,000 подписчик дорам. Хамсалана иззат амон. Уро. Салом алейкум. Зинда бошӣ брат. Гап нест ай бародаро. Кадомед ки дастгирӣ мекунед зинда бошед. Худованд дастон дарда набинад. Кор нест брат. Не шербача. Кадоми кор гап занарес ки сообщества ютубда мемонем. Ака кумактиҷира ёфтем. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом бародарҷон. Салом кунам айноми бачаҳои ҳисори шуруб. Зинда бошем бачаҳои шуруб. Зинда. Дастатон дарда набинад. Муҳаммадҷон зинда бошӣ. Шинохтум та шербача. Аллоҳ нигаҳбонад. Миннатдорем бачаҳоча. Ту тоҷикӣ? Тоҷикӣ гап застам кун. Салом алейкум ака. Коля чӣ ҳол дорӣ? Абдусамад еве. Хуш ба ҳолат соз ҳастам. Хуб ҳастӣ? Саломатиёт хуб аст? Салом брат. Музаффар. Салом алейкум брат. Зинда бошӣ. Салом алейкум Сози ака. Шукри Аллоҳ. Бачаҳои тахт ҳастем. Зинда бошем бачаҳои тахт. Салом алейкум. Ай қишлоқ. Ғойрот салом. Зинда бошӣ бародари ғойротӣ. Ҳама каса як бор дига салом алейкум шербачаҳо. Ҳамин лайка бисёртар мезадем, то дига бародаро ҳамин даромад я 500 каса қалам ҷамъ мешудем. Салом алейкум ака. Зинда бошӣ кунам. Бачаҳо ай ҳамат хоҳиш мекунам чиста дар ҳамин ватсап нависен. Шар нестай бародар. Занг бизанед. Ҳар як кас кати гап зада наметонем. Як рӯзда 130 кас 140 кас занг задеста. Камтар ҳушёр шавем бачаҳо. пула ҷамъ накунед. Намешад ҳамин дасти ҳамин работодателҳо дар ҳамин пула ҷамъ мекунед 170, 200, 300,000. ҳамина камтарак кор кардем пултона гирен. Намешад дидем ки наметиҳад дарши накунен кор. Ҳама каса як бор як фикри хуб да биҳем бачаҳо. Ба худо қасам
як рӯзда 150 кас ҳамешам рӯзе ки зиёд занг мезананд, фақат ҳамин мушкилие. Я ма худам тоқа ҳал карда наметавонам ин қадар мушкилие бачо. ҳо братан бас кардан номери ватсапа бинавиш. Инстаграмда кадомида ки дар кора коля таҷик подписчикома 4500 зиёд ай. Спартификаи сафед тоқия да сарам. Медонам чанд тавӣ кардаган. Ака ассалому алайкум Фирӯз Гулобин Ступино. Занг зан брат. WhatsApp даба навис ба. Салом алейкум бачаҳои Ворухӣ. Зинда бошем бародарои Ворух. Привет, брат, как дела? Ворухӣ. Номрота гум кардам. Инстаграмда навис номерома метавонистна. Ака ай снад метарси ё не? Ай Аллоҳ метарсам бародар. Дай Бог тебе здоровья. Гап неста, зинда боши. Спасибо огромное. Дядя чида? Сообщение ма намехонем. Ина хондам. Ака. Регистрация мекунем. Неста. Не бародар ҷон, намекунем регистрация. Салом алейкум ака. Шумо кори дигар надоред? Чикор кунем бародар ҷон? Ягон кори безеб кардем? Ҳеҷ намефаҳмам ба худо. Мегӯян пранк накӣ. Пранк қариб 130,000 просмотр гирифта мерем. Ӯ қадар заҳмат мекашем. Меҳнат мекунем, ба худо қасам мемӯем. Видеоя мемонем 12,000 просмотр гирифта. Салом алейкум Сӯзи брат. Зинда бошӣ ака. Салом Айванҷ ака коля. Ва алейкум ассалом. Зинда бошӣ бародари Ванҷи. Ки ҷуда яка да ами Москва ҳастем. Салом. Зинда бошӣ. Ва алейкум ассалом. Там зинда бошӣ брат. Салом коля. Ҳусни кора. Нақабидеса. Бисёр ай ба номи Аллоҳ ё тамошавӣ надорам. Ака коля. Салом ака коля, бигир лайк ай бачаҳои Ҳисор. Зинда бошем бародарои Ҳисор. Ҳисори Зарнисор. Хай надидам лайка. Хиёл карда 200-300 ҳамеша бигир лайка мегӯ. Салом аз Екатеринбург. Ва алейкум ассалом. Зинда бошӣ бародар. Мо мухлиси худод. Гап нестай. Зинда бошен. Ҳаматон зинда бошен. Ахатаби салом алейкум. Ва алейкум ассалом брат. Ая сада микрофон душанбе аст. Ака коля. Азиз брат, илтимос. Саволма ҷавоб диҳед. Праваи тоҷикӣ бошад, дар посольство мерид, права таълиш мекунанд, метавонанд. Агар ки урусӣ боша права, ҳамин гаи ки ҷойда гирифти ҳамунҷа мерӣ, ҳамунҷа мекунанд, метавонанд. Саломати назми акава. Ва алейкум ассалом. Шукри худо меша худат созирад но. Давид ТВ. Ака Ворух намеои. Бой чӣ шуда ака? Питер ҳолям брат. Не брат ҷон, да Питер нестем бародаро. Ман қисмда конкурси Тоҷикистон Москва мекунам. Салом бародари Питер. Ва алейкум ассалом брат, да Питер будем ку. бародаро якдигаритона ҳурмат кунед, якдигаритона дӯст бидоред, якдигаритона харид зашишат кунед, бисёрӣ шида гап занед. ҳам ҷое ки дар кора я тадгар мезанед, я хеле тағқиб мекашед, я хеле тарафи ҳамун посредник мешед, тарафи ҳамун мошенник мешед. бибинед чӣ кор кардастен, гап занед, ҳама дия гапа шард неста, ҳамин любой ҷо мора мемё ки ҳама
ҳама мехоҳад кораш дар як рӯз буд шава бачаҳо ҳамата илтимос кардем ки подписатсия кунен ҳамин мақсад 100,000 шава ягон кас подписатсия накарда бади 84 ка истодаам хе тарсиди ака ай Аллоҳ метарсам не Москва да нестем салом шерина навида зинда бош ораш ай чӣ братан маънои гапи хита нафаҳмидам тарсиди ака тарсиди ака бача ча сӯзи чо кардӣ зинда бошӣ бачауча алло ҷавоб те ай борух омада не братан чӣ бам иншааллоҳ мерем иншааллоҳ чӣ ба намерем салому алайкум аз Самарқанд зинда бошӣ бародари Самарқандӣ лайк айнум бачаҳои ваҳдат зинда бошем бародарои ваҳдат гапто надорум нарит ака кӯласози нарит гап неста араш брат коля ҳамин як удар нам поин хай гап неста бародарҷон аз бор вазни на бениҳоят ба худо қасам нервиҳо гараини харобе шудагия ки бачаача зӯзи риск мекунӣ худо нигаҳбонат бошад аллоҳ нигаҳбон ҳар кас ҳамин риска братан дард намекунад чо карди подписа коля сағира гапат надорум нари зинда бошӣ шери аллоҳ ҳамата дӯст медорум ба худо қасам подписчики ашаддитум гап неста хай лайкора зер кардан бигирем ки ина шикри худо 200 чанд нафар шудем дига бародароям дурам бубинам ҳар ятат подписатсияро фаромӯш накунем то ки хоҳем видеои нав видеои свежи партем видео бисёр дорем бародарҷоно комментариҳода нависем чӣ хали видеоя ждат кардестем чӣ кор кунем фикри ақидатона гап занем мехоҳем дар бораи ҳамин посредникҳо дар бораи ҳамин стройкаҳо кино кунем бародаро ҳам чиста ҳаётӣ хали ягон дуруғӣ хали сохта похтани нами ҳаёта чӣ гап шудеста комеди розия иншааллоҳ я бало мекунем ҳамин кинои ништияк мақсад тарбиявӣ хали ягон фикри безеб накунем кинои ништияк мебурорем мақсад дар бораи ҳамин чӣ хел кидат мешавад мардума чӣ хел фреб мекунад ё ки чӣ хел фреб намекунад ҳамира кадомед ки розиен мақсад дастгирӣ кунем бой чӣ шуд бой ака снат дига пранк охи даст додем қатъи снат мақсад якдигаре ки пранк дига намекунем хай бо намедонам леки ӯ мардак хафа шуда чида чота дигар ягон чӣ на ответ на ягон гап на ягон мақсад дар ҳамин бораи бой бисёр одам савол додеста чӣ гап шуд чӣ гап нашуд бародарои ман ҳама як бор хали внимательно гӯш кунед кадомед ки розиен фикротона нависен мегем 1000 бор дар комментариҳо ягон кас наменависад гӯш кунед бародарҷон снат гуфт ки дар менеҷери ма гап зангу сифра гуфт мақсад гонорар мо хестем гуфтем ки 5 миллион гуфтум гонорар мақсад ина мебуром катид бо нахт хеш отказ кард мақсад гуфт ма инқадар пул наметем туда суда ана хай ина саволтонда ҷавоб надодум карочи хитон аки фикри ақидатона гап занем бародаро ина чизе ки буд ман мақсад ягон секрет накардам конкретно гап задам мақсад ҳар як кас фикри ақидатича гап занам ана бачаҳои клуб салом зинда бошем бародарои клуб ака бихонам ина амира хондум ҳамин ба наздикиҳо дар Теоплистан меҳмон шудем зинда бошем бародарҷоно гап то надорум додаракҳо агар кадоми дар ҳамин эфир шидаи бошен
раҳмон, фирдавс, бародарҷон зинда бошед. Гапто надорум. Аллоҳ нигаҳбонтон боша бачаҳои учам. Акарҷан тоҷикин. Амира дар комментария ба бинависед кадоме ки чӣ хоҳише дора бинависа бародарҷону. Агар бо мегум розӣ бошед мақсад тарбиявӣ бурурем видео ки чӣ хел мардуми моро чӣ хел фреб мекунанд, чӣ хел кидат мекунанд, чӣ хел кор мефармонанд. Мақсад и гарем ки вақт бисёр мерад дар ин корҳои леки кадан дар кора ки то мардум бибинад ки чӣ хел моро кидат мекунанд, чӣ хел мо бовар мекунем. 3 моҳ мега 3 моҳ уздат мекунӣ, 2 моҳ мега 2 моҳ уздат мекунӣ, бо 1 ҳафта мега бо ҳафтаи дигар бо ҳам хиздат кардан мегирӣ. Ина омадааст таяна. Ҳамин чизҳоро бояд фаромӯш накунӣ бародарҷон. Ки ҳамин як моҳ кори ки каде надод значит уҷа ҷои корам нестай бародарҷон. Ин ҳамин қасавети ман ҳамин қачиза дар дили ҳамин кор мебинам. И ҳама мардуме ки ҳамин стройкода кор мекунанд, ҳамин мардуми ғариб да ин гапҳои ман гандаи хали агар внимательно гӯш кунӣ дар кора бародарҷон. Мақсад ҳамин кора ман хатогӣ шуда ҳамин мебинам ки 10 рӯз кор карден аванстона нагирифтен ё ки 1 моҳ кор карден ойликтона нагирифтен. Вай ваъда кардан мегирам аввал листошто вай ваъда мекунад. Ту бояд худат калаи худта кор фармонӣ бародарҷон. Мақсад эҳтиёт бошед, ҳамин ҳолатҳоро хушрӯ фикр кунем. бой барои ту боли марди дастгира намезеба брат. Зинда бошӣ бародарҷон. Дар комментария ҳамин видео бинависен кадоми чӣ хоҳишҳои шуд бой дорем бинависен, нашуд инаи предложение ма кардам бинависен. Ана мақсад бародарҷоно айдасамон омадагиша кори мо бениҳоят мушкилае. Правильно маро фаҳмед. Мақсад як хеле хафа мешем бародарҷоно ки ана моро ҷавоб наметӣ, мо да ихе мо да ухе. Маро правильно фаҳмед бародаро ки успед намекунам. Як кор намебурои ҳамин пробка Москва худтон медонед. Мерем то ист то уст то вай ждат мекунем худаш ҳам рӯз бегаҳ меша бародаро. Кори ҳамаро дар як рӯз буд кардан и бениҳоят мушкил аст. Худтон фикр кунед бародарҷоно. бародарои нав даромадагӣ як бор дига салом алейкум брат. номерои телефон тате бародар кадоми дар ки номери телефон дар кора инстаграм дар коля таҷик ба ҳамин тоҷикӣ бинависен. спартикаи сафед аз ҳарам тоқӣ мондагим. ай 4500 зиёд ай подписчико 4700 чанд каса. ҳаваи сайти хидмат медонам 15-20 та мебурояд. сайт ман гуфтам. ҳама каса лайка бужиқи. Аҳмад дӯстон зинда бошӣ бародари тоҷик. бародарҷонум ногуфта наметонем ҷовид онлайна дастгирӣ кунем. хай вай шогирда ё студента вай мефаҳмем. мақсад видеоя набуровардаест. ай нависен комментариёда ки бача ту ҷо шудӣ. ҳамин ҷовид онлайнда дар комментариёи худаш нависен ки чӯбато видеоя набуровардаест. видеои зур зур омадагия бародаром. беҳтарин видео ҳастанд. аз спитамин. салому алайкум раҳматуллоҳ. аз спитамин зинда бошӣ бародари спитамин. бойка ин савол аз сунат дар бутен дар комментариҳои сунат ҳам бинависен ки мақсад бойка меша чӣ хел меша. акай коля хуб ҳама каса лайка бужиқем пешакӣ раҳмат дӯстон да ҳамин гап. зинда бошӣ бародари тоҷик тудам раҳмат. акама дар гражданство дар кора метавонӣ карда. Не бародарҷон масъалаи документатсия бениҳоят иам душвор чизе. мақсад бидани аду одамое ки камтар неправильно фаҳмидан ман мақсад бас кардам ҳамин кора. хотя ҳамаша туғри кардагем ягони хали зазор надошт. лекин неправильно мефаҳманд бисёр қин дар қатъи ҳамин бародарои худмон қатъи ҳамин миллати худмон қатъи кор кардан бениҳоят мушкила. ҳамин сабабо баҳс кардем бародарҷоно. документатсия ягон масъалаи документатсияда ман нестам бародар. даже правада наёфтам одам. правада ягон зода ман бовар накардам.
гап надорум. Салом алайкум, шаҳри Кулуб. Зинда бошин. Гафто надорум. Акай кула як бачаи ӯзбека. Дар WhatsApp ё ки дар Instagram навис бародар успед намекунем 100 чанд кас навистеста. Акай эҳтиёт кун. Гап надорум. Кадоме ки дуогӯяй бародарҷон, Аллоҳ нигаҳбони ҳаммат бошад. Ҳақмон дуо кунед, кормон бениҳоят дар пашня. Мақсад чанд бародарои дигар қатъимон дар ҳаққи бародаронам дуогӯ бошед. Мақсад пула просто так гирифта намеша бачаҳои уча. хитон медонед чанд қадр давиде найдуми амику. Вачи пурсемаган правай таҷики рӯси кадамаша. Просто не бародарҷон, мешуди қадар одамоли давно кадаи бо айрӯи права миллион мардума фиреб кардан хӯрдан. Как коля номерота навис. Как коля номеро дар кола. Инстаграмда ба тоҷикӣ нависен Коля таҷик. Инстаграм силкаш мебуроя. Як дунё инстаграма ба номи ман. Ана спартикаи сафед дорум, тоқи сиёҳ дар сарам. Ай 4500 подписчик зиёд ай. Мақсад мебинед хитон. Ҳамунҷо да бидурен нависен чӣ гапе ҳаст ай бародарҷоно, по возможности ҷавобша мегирем. Занг назанем бародаро, кадоме чизе гапе дорад дар WhatsApp нависен. Кадоме мехоҳад ки корша мақсад успед кунем, WhatsApp да нависен ки бениҳоят одам бисёра успед намекунем, бо мегӯм успед намекунем. Худованд нигаҳбон нависен 1 минут. Нависен 1 минут. Коля брат бигӣ лайка. Зинда бошӣ Фаррух. Салом ака чида наме. Амира нафаҳмидам. Салом ака чида наёмадӣ пилма нагирифтӣ кидат кардан. Гӯшна ташна. Бародарҷон инами чӣ хеле ки худат мегӣ чида наёмадӣ нагирифтӣ, инами қадар одам мехоҳад ки якум пеш ҳавайром. Иҷа ягон кас бояд хафа нашавӣ бародар. WhatsApp да кадоми навис, кадоми ҷоша медона, пастаратса кардестем як ҷо ҳар рӯз рафтестем бародар. Бародар гражданство дорем ё не? Бале бародарҷон дорум, худо ба шукр дорум. Бародар худо. Ассалому алайкум брат, саломатит хуб ай? Ва алайкум ассалом. Бениҳоят асабон хароб шуда бачаҳо ча. Бениҳоят. Бога акай коля 1 минут. Коля брат ба пеш шери Аллоҳ. Коля сози зинда бошӣ. Я бародар тоҷик дидан. Резев додам. хай чӣ кор кунем бародар, гуфтум 5 моҳ кадоми визу мета 5 моҳ кори мара бикунам. Мақсад ман мебурам бе гонорар, бе ҳеҷ қарши бой мебурам. Инам дили гурдае ки ман инам чӣ хеле ки ман видео мекунам. Як мода як та бурора баса. Ина 5 моҳ инами кора кунам, инам ман мебурам бе гонорар, бе ҳеҷ. Дастгирӣ кардан дар кора. Шанс доранд бародаро, ҳама каса як фигр шудан дар кора, дастгирӣ кардан дар кора. Кадоме ки ҳамин роҳ даст, кадоме ки ҳамин бачаҳоро ёрдам мекунад, ҳамон бародарро ҳеҷ гоҳ хафа накунед. Ҳама ма ина лично майлаш ма дига одамоям ҳастанд ки мақсад дар ҳамин коранд. Пули як одами дигарро гирифтан бениҳоят мушкил ай бародаро. хитон пули хитонро гирифта наметавонед фикр кунед. Пули ки меҳнати кори хитона. Салом алайкум. Мослайка бошин. Зинда бошин. Мегум катин ӯзбеко азбо. Не чуба. Кадоме ки туғри шава бародар. Иҷа ҳеҷ ка бояд хафа нашава. Ка кора. Чуба намехонем. Ина хондастам ку браҷон. Ба пеш брат шумо чӣ кора? Подписатсия ки дуро ҳамин 50 та видеома тамошо ки хид мекунӣ.
салом алайкум номерот камиё кай кифайрот кунанд кадоми кунанд номи асосӣ чия комроншоҳ ташаккур кунам ташаккур ака салом аз номи бачаҳои чортуд зинда бошем бародарои чортуд ташаккури зиёд ака гапто надорум барои дастгиритон кадоми лайка назаден як бори дига лайка биҷиқен шербачаҳо бидуроем подписатсия бикунен ана я бало я илоҷ то искунем ами 100 000 подписчик набирад кунем шерона номи беҳтарин бале бародарҷон мақсад одамое ки мегӯянд номи каналат мусулмонӣ нестаи хелай у хелай бародарҷоно ин номи каналай мақсад мара правильно бифаҳмед боқӣ сарбаланд хонаобод зинда ва саломат дуогӯ бошен аллоҳ нигаҳбони ҳамаат оля салом ака комрон питер меоян нижно город камиё бародаро мо пеши хидмо ҳичи гуфта наметавонем ҳамин дар ин москвада бениҳоят кор бисёра бениҳоят бародароро бисёр фиреб кардагианд ҳама мехоҳад ки кораш буд шава мақсад кула номеро дар кора салом алам ба бародарои ҳамадонӣ зинда бошен шерона кула брадаря имрӯз пага мега кор накунед кадоме ки бародаро ҳамин 10 рӯз 20 рӯз кор карде накунед чӣ баба кор мекунем ман ҳамеша намефаҳмам малалисто вай ваъда мекунад мега вай ваъда кард вай бакала гирифт вай хеле гуфт яду кашафайрот кардиан дига миллато ба сари тоҷикои хидмона ба сари пулшон рафтиам айваё вай гирифтиам сари даст гирифтиам ай ҳамон одамое ки разбор чига омадиам ай ҳамон одамо сари даст вай ки айваё хидеш як бор хитон фикр кунед пули шумо у мардак дар пеши шумо вай омада вай ҳамешинӣ мефаҳмони одаморо ки нам хали кора вай ҳеч ки нест ай вай чихи шумо сари дасти вай мегирӣ вай дар пули ту ягон кор надорад касатсия пули туда неста ватсап дар кадомит ки нависен ҷавоб метиҳен галасавои роӣ накунен бачаҳои нависен просто кадомит карот ки ясна нависен иншаалло мефаҳмум кадоме ки ҷоша медона ҳаваё нависа ҳар хел чизо занг назанен бародаро илтимос хоҳиш мекунем занг мезанен мақсад хали шидаё хали шида мо чиста ҳамин стройка дар кадоме ки ҳамин работягара кидат кардагиан бечораҳо меҳнат карда кор кардагиан ҳамо занг занед то ҷошона кадомит метоне пултона гирифтан наметоне аввал як бор ду бор хитон папитка кунем бигирем ман ягон вақт намегӯям ягон татаки биё мо раим суми шуморо гирем тием аввал як бор хитон мақсад бе ягони ордам ягон кас ҳаракат кунем хитон бигирем лишни гап назанен вақти кор кардем под натиҳен шада коригар дар ҳамун соҳиби кор додагӣ хитон ҳам хеле ҳурмат мекунен ба худо вая ки как будто ягон азроила хеле ба худо қасам падар тамом хеле ҳурмат намекунед чӣ хеле ки ҳам соҳиби хонаро ҳурмат мекунед айрӯи ҳурмати хитон ё шумо айрӯи мисол одоби хитон ҳурмат карда мақсад рафтор мекунед ё шумо я слабост принимат мекунанд ҳамин аёто набронем бародарҷоно ман ҳамин ад души гап мезанам гапома кӯля брадар як ферма имрӯз нависен бародарон нависен мара фикр макунед ман дар раҳи дурум ман наметавонам ҳар любой ҷоравм кадоми даки дар кора мардаки гап я таксия як 2000 та мегирад 10-20 километр мебара бародарҷоно мара занг мезанед хе ака питер биё хе ака чӣ биё низ нови город биё хе ака уҷа биё ман ягони хали МЧС данестам бачаҳоюча мара правилно фаҳмед як хидм то қаям ай дастам омадаи кора худо ба шукр буд кардестем ин ҳамин як 2 рӯз пеш худо ба шукр 100
чанд ҳазори бародари тоҷики худмона гирифтем додем дар южни барота кор мекунам бача. Бирем бипирсен ша агар мисол дуруғ пуруғ бошад. Ягон ҷои дуруғ пуруғ неста. По возможности ба розигии Аллоҳ ҳайдашмон омадестаем, майда гирифта додестем бародаро. Ёрдами акҳоям ҳастанд, мақсад ёрдами ади бародаро ҳастанд. Шумо фақат дуогӯ бошед, ҳамин просто ҳамин видеои мара падилитша кинем, дастгирӣ кинем бародарҷоно. Мақсад мо ҳам ба хотири шумо кардестем ҳамин корро. Ман метавонам равам любой ҷо кор дорам 90-100 ҳазор оилӣ гирам спокойно. Спокойно метавонам бародаро равам любой ҷода 90-100 ҳазор гирам. Я бародар занг зам мега 500 сум тим тамеша. Салому алейкум ширинави ютуб ба пеш. Зинда бошӣ бачаоча. Салому алейкум сӯзи ака. Гапто надорум барои дастгиритон як 80 чанд ҳазор кардем, ҳам хеле риск кишидем бародаро. Я дастгирӣ дига кинем, ҳам 100 ҳазор шава. Бояд ин видеои ман миллион шава, миллион. ҷавоб мегум ягон кас ҳам хедили гурда надора ки мақсад буроя на ягон ҷои таъриф, ягон ҷои воимаш нест бародаро. Ин ҳами ядом одамое ки визов метиҳанд, ина 5 моҳ бисёр не, дар 5 моҳ 2 видеогӣ 10 видео бурора тамом. Ина бой. Бародар худованд аз шумо розӣ бошад. Боям мегум катисана. Гуфтум ози бародарҷон нашуд бой. Ма розиам. Бо мегум открита, ягон ҷои секрет надорум. Ҳам мардак сухан кард, гуфт ки менеҷерим да гап зад гуфт сифрта. Ма гуфтум отказ дорам. Мега ту хасби ки? Хасби ма хасби чика медорум? Ки хасби худ? То бака навохидо. Рақаму дар кор. Коля таҷик. Инстаграм. Менависен иншаллоҳ ҷавоб шумо. Ами ай ҳамат боя бор дига мегум тона ки факт дарер дошта бошем беҳтарин меша. Расписка ки гирен ай ҳамун руса чӣ миллате набоша. Расписка кинен ай соҳиби хона гӯя ки ин ҳами қаҷода ин хеҷо ма кор кардам. Ай ҳаво гап мезанен я хелет бародар меги 140 та ё ки 210 та ё ки 350 та. О хали кати намешава. Точно бидони бояд як китобча да я дафтар да ина гирифтӣ нависти я ҷоя кишта. Тамом нависти ина. Бо ручка нишон диҳам. Ба худо қасам бародарҷоно да тавои хали беаҳамияте намедонам. Ҳами ай ҳамаи бародарое ки ҳами мара ҳурмат мекунанд, хоҳиш мекунем ҳами стройкара бас кунен. Иншааллоҳ зиндагитон соз мешава. 2 моҳ 3 моҳ ки азобам кашида, иншааллоҳ бо паси азоба ҳама як хубӣ дора. Бозоро биқапем, бозоро бидуроен ина Люблино да худо ба шукр ҳама тоҷикои худмонаи Садовод да худо ба шукр Дубровка да аст, ана Фуд Сити да ҳама бозоро бидуроен кор кунен, ҳама сарҷам шавем беҳтарин мешава. Падари ҳами стройка налад ма фикр мекунем ҳами стройка ҳами бачаҳои моро гарани майнаҳоша хароб кардагида. ин майна аса вақте ки хароб меша брат, ай кадом ҳолат хароб меша, ай ҳолате ки сум аждад мекунӣ да стройка, ай худо пула кай медода боша. Ана ин рӯз якум шуд сума медода боша, ана ин рӯз 20 шуд сум кай аванс медода боша. Ай ҳамин чиза ай аждан я ҳамин нервиётон хароб меша бародаро. ҳисор дурбат зинда бош. Зинда бошем бародарои дурбат. Сафи шуморо зиёд кунам. Лайка мондем. Лайка майла усмоне лайка ҳами дардо мекунада ба худо қасам чихел ҳами моро фреб мекунанд. ҳами ҳар як одам бишина худаш фикр куна ку барои чӣ охи ман 10 рӯз кор кардам бо ҳавая гӯш кунам. Мая бояд гӯш кунам. Ман кор кардастам. ҳам кор мекунем, ҳам мутаҳаме.
ҳамин гапи ма дахл дора дар одамое ки дар стройка кор мекунанд. Ман намедонам барои чӣ дитиш бас мекуна коро, бо чорти дигаш мера кор кардан мегира, қати ҳамон рисия 5000 ба одам метия. ох шумо ҷа ягон ҳамо ишкам қарор омадаге, шумо ҷа намедонам чӣ омадаге. ҳам Тоҷикистонда ба худо қасам туи худои маърака пура охи рӯзуд мегзара бе ягон пул мул. Не суната ҳеҷ нагӯ бародарҷон, бахшиши зиёд суната ҳеҷ нагӯ. вай радное омад лабавояш шикаст, рафтем балон чака фондем. хафа шуда боша алло нигаҳбонаш. ман ягон гардили чӣ надорум. ман едини даҳами шогирдиш камтар қарм карда буд ки 3 минут вақт ман дар 3 минут одам наскиша пушдан да успед намекунай. 3 минут да мега мешканем лабавоитам. акай коля 500,000 надодистиян чо кунем? ҷоша медонӣ бародар, ягон факт расписка дорӣ, ягон доказательства дорӣ? соатҳои корита ягон ҷо навис, надошта бошӣ навис, ақаллан ки ягон чи нишон ти даҳо мардак авай обидит кунӣ ки бародар ина китоб, ина рӯзҳои корим, ина соати корим, ина пулам. ақаллан зиёд нанависе, як 3-4 ҳазор камтар нависе, ҳам пултона гирем. ақаллан лайка даи ҷане, лайка да ютуб да видеоҳомоне, лайка падилитса куне видеора ки то дига бародаро бубина, камтарак ҳушёр шава, камтарак аямат хоҳиш мекунем. ягон гапи безеб зада бошум бахшиш. просто камтар ҳушёр шудан дар кор дар зиндагӣ. кадоме ки дар раҳо мебинен уважени салом алейктон да гап надорум, ба худо қасам миннатдор ай ҳамат шеруина ба худо. инаи братчикакое ки дар Теоплистан просто ду даста бардоштум бароям бачако. ака бесто шав хорав, ака илтимос, ака нарав, ака шин чахчах то соати 7 саҳара 8 саҳара қати аваштем. 7 рӯз занг задам набардоштӣ. барои чӣ ки ту бесаводӣ бародар? 7 рӯз ту занг задӣ, ман 80 рӯз шуд мегум ки бародарҷон навис коротка. ман омадам додар ман овардани шидам, боом омадани буд, қати худам наомадан, худам тоқа омадӣ халӣ не бародар. корот катӣ. чанд сум пулут кидатат кадан? дар куҷо? кадом районда? мақсади ман мегум дар куҷо, мегам Москва. дар Москва калонай бачаҳоёча. дар куҷо ки шуд метро Москва, метро фалон. шояд суханои ман ягон бародара нороҳат кунад, не ки ман ҳақиқата гап мезанам дар ҳаминҷо. ҳақиқата бисёр одамо дӯст намедорад шерои алло. ира ҳаёто набурорем. ака номерота мегуфтӣ нашуди ко. коля таҷик инстаграм да нависен, иншаалло мебинем. салом ака. занг мезанам ки дод кардам. илтимос занг зан ака. бародарҷон, як худут хулосата бурор. қатӣ чанд кас за як рӯз гап задан мумкин аст? нервиём бениҳоят хароб шудага, шери алло. мара правилно фаҳмед. вой бар ҷони ҳамо одамое ки қатӣ ҳами халқи мо кор мекунанд, ба худо қасам. валлоҳ қасам, ӯ чӣ корая чӣ кора нестае мада фарқ надора. вой бар ҳоли анон бародаро, ба худо. имина қатӣ ҳами халқи худмон бениҳоят қиндае. ту нари брат. бисёр намефаҳмед, гап занан қаҳртон мекунанд. лишта ман буро дар рӯи ҳамо одам гапома гап мезанам ки бародар ҳами корот неправильно. соати 2 шав занг мезана, ака ту в сети будӣ. ман лишта што ман в сетиам бародарҷон. ман медонам ҳама смсои шумо хонум гуфта бачаакум ховай бачаёча. 3 бача дорум дар ҳаминҷо. медонам ҳама смс та хонум мегум данг занг сар меша занг занин. магарим дига на смс хонем, на занг да ҷавоб дем. ҳар яктат фикри хита мекунӣ. аксарията ҳами чиста фикри худут кори ҳами ман бучаат ҳамон. ман ҳол надидам ягон одаме ки коршу бучдагио. ина бениҳоят бисёр кори мардума худо ба шукр буд кардам, айдастам омад буд кардам бисёрша. не ки надидам ягон бор занг зана, ака чӣ хелӣ созӣ, коро хубае, ака чӣ ҳол дорӣ.
мақсад гап надорум ака ҳамн фалон рӯз ҳамн хизмата кардем. барои чӣ корш буд шуд? Ҳамаи мо агар ҳамхи бамеҳр бошем, бародар бошем, сидқан хали айрӯи дил не, хали чиста реально бародар бошем, моро ягон кас кида намекунад. Яду бародаро намегем киян чанд, я ремонта задян шикастян. Қай пули калонам набуда, задян шикастян. Анам бародарда ма бо я бор дига салом мегум, вай худиш мефаҳма ки қанта бизан майли видеоам накади роӣ накади, матране ки гуфтам ки видео ки роӣ ки ма видеоша мепартам бубина худиш ҳами кадомед ки видео мекуне, мисол мешикане ягон ҷоша ма мепартам видео. барои чӣ ки меҳнат карде сумтуна надод. ҳар одаме ки ба қадри ҳамин одамо мераса, ҳамун як бор кида чидаги ҳамун одамо ёра мефаҳмад, дига одам ира намефаҳмад. бародарҷонам, ака як бор айманам бихонум шуморо фаҳмонум ки чӣ кор кунам, ман намедонам. Акаям каниномера партед пурсам шавам кадоми табо мегум ин ҳами пули 10,000 20,000 30,000 дорен, бизанин бишканин. Ягон гар натарсин, едини ай Аллоҳ битарсин. бародаро, меҳнат мекунӣ, сумта намета бош дад мекунӣ, дар куҷора бояд ҳами корат гузашт биратан, ҳамуҷа дабешт корат гузашт, пул тагир ба буромади бой додӣ. бародар, меша моментое ки мақсад ягон ҷо нирон, ягон касяко кадаги, ягон ҷои чизиш нест. бародар, ҳам ҷош дагир решат ки чем мери байда уже фоида плюс мешаваша ки ту рафтӣ. баъд занг мезанӣ, меги пул чӣ шуд, мега касякота дига одам овардум. агар ям 30,000 да кор кадаги нест, мега 22,000 да омад кор кунад, 8,000 пул дорӣ, мега 30,000 мондаӣ боша. агар як бор дига аямад хоҳиш ҳами видео ҳами подписатсия 100 бикунем ки то видеои нава партоем, бениҳоят видео бисёр дорем, ҳами 100,000 шава видеои нава бурорем. бародаро, бениҳоят видео бисёр шудаги, видеое ки ҳами сочни коли як тоҷик бо кидатун кард, як хизмат бениҳоят бисёрам. бародарои хидмон моро кидат мекунанд. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим бениҳоят бисёра. ай ҳамаи аввал хоҳиш мекунам бародаро, ай худо битарсен, ай бай нахо барои регистратсия ки бачаша оварда бечора як кӯдаки майдаро бигирен, ҳамуро регистратсия бикунен, бо айбаза бурорен. мақсад як фикр кунен, да наметонен накунен. эй мардум, инами наметонӣ накӯ, ясми ки ту да мемона, вай мардак 16-17,000 20,000 зарар мебина. барое ки ясм ту мехоҳӣ кор кунӣ, ҳамун бечора ки ранги худат як вақте ҳам буди ҳамин бечораги. бигир лайк ҳаракатсозӣ чангов сити ба пеш. илтимос коля таҷик инстаграмда нависен, иншааллоҳ по возможности ответ метавонам. бародарҷонам, як дастгирии шумо омада, ҳамиқа дастгирӣ кунен, ҳами подписатсияро фаромӯш накунен. бача чӣ ин чизора 100 чанда чӣ доранд, 170 180,000 ки видеои вай ба худо ма тамошо мекунам, ягон гарда ақли одам тоғри намегирад. одамо видеое ки ништяк бировардистем, чота систай поделитсатон, дастгиритон систай. бародарон, ина нависти ки брат, ту хубира ба хотири Аллоҳ мекунӣ ё ба хотири худнишонтӣ. бародар, ҳар кас ки хубӣ мекунад ба хотири Аллоҳ мекунад. ин худнишонтӣ нест. намекунӣ ту бикунӣ шерина намекунад. мо ҳамун вақте ки
дуруж намешем ҳамон вақте ки нам хали хидат бурину хали алов мемонагию мегам ба лавзи лаҳҷаи тоҷикӣ хидмо кам мешава нес мешава ку ҳама хали мард мешавад аз ин чуба инами дига миллат акидат намекунан я савол тоҷик акидат мекунан узбака бисмиллоҳи раҳмони раҳим бисёр ҷода ҳамат қоил шавен кадоме ки ҳамин гапи ма ростае нависен дар комментариёма ки ҳо дар ҳақиқат фақат тоҷик акидат мекунанд барои чӣ барои чӣ ки ина дар як стройка 6 нафар кор мекунанд бачи холаша бачи амаша бачи амакиша бачи тағоша ҳама хеш тавран ятш бригадира пула мегира ӯ мехӯра мера ҳама хеш таври хиш акидат мекунанд ӯ соҳиби кор мебина ки натури мешидаям хали ё бо медаван меран да соҳиби кор меган ки хаям хали ка хиёл мекунам бо вай пул мебурорам не вай мардак пулша дод бародар мардум кор кардесиан 3-4 моҳи пулшо нагирифта натонистесиан баъди сиҳум бародаро жостки бад мешава дига пафтор намекунанд дига мақсад чӣ хеле ки продлид мекардан ҳозир дига продлид нест кадомит ки мақсад документот нитоа ҳозирам шанс ҳастай парин равен пага дига через любой ҷо парин равен то сиюма равен хуба мақсад запретонам намемонад баъди сиюм якум дуюм дарафти уже запрет мемонад аё то набуроре ҳама одамое ки бедокументанд ина бародар занг заста ина хай мебардорам лабай бародар Салому алейкум ва рахматуллоh. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоh Садака хубе? шукри аллоҳ Саломатӣ худоватин гапа. худо ба шукр тезтар гап зан бародарҷон овозо дар эфира Акаҷон амо мусафири шакӣ ки қатитон гап зада буд ку нижниё доро дар он проблема буд гуфта ки мақсад бем амо кора ҳал кунем. хай Акай ҷурахон амо ака занг зад гуфт ку ако амо акара як занг зад ку нашоти кори мо чо кард. Бачаҳако ҳамиҷа ҷамъ шудагиан ака маслиҳат кардагиан. ҳол як бор мара гӯш ки ҳол як бор мара гӯш ки худат номи чия Ман Хуршед акам. худат шашум ё ҳафтум одам шиям ба фикрам ҳамин савола ҳар ятаи шумо да ман наметонам ки ҳамира бо пафтор напафтор гап занам Не аира ман якум ҳамин ман худам ёфтам ака занг. фаҳмидум ман худат ҳаматондан навистум ина дар пеши 255 одам инамҷа гӯш кайста бухои номерота мемонам занг занам даже ман ягон чизи секрет надорум брат гуфтум худат да ҳама да гуфтум ягон ҷои чизиш нестай бародар тамом охир бо чи 10 бор занг мезанем гап шав занг мезанем соат 10 як бор гап задам бародарҷон фаҳм навис гуфтум ватсап да правильно Фаҳмидам ака. хай ту да фаҳмонди инау деди ришдор да фаҳмондум инау я братчика дига ҳамин рӯз занг зада буд гуфтум ша бо чикор кунам бо чорум одам панҷум одам бо ки занг мезанам Хай ака просто ака ҳамин гуфти гапо. шернар 261 одам дар эфир шитага 261 одам гӯш кардеста ана аллоҳ нигаҳбонад дар ватсапа ҳамаша навистам бо чикор кунам ина бугу марам бифаҳмен охи ман наметонам 24 соат дар телефон шинам гап занам очиани гуфтум ина расходи раҳма ба кала гирен ман бирам ина дар эфир ина амира мехости гум ина гуфтум биё аксад расход ки биё бародар агар ина роиам кини наметонем мо ҳам ҳози хезем кори ту даравем буд кинем ё пагада 3-4-5 одама пешакӣ мо гуфтагем ки ба навбат кати ина дафтар дорум менависим шаки ина мардум дидеста ки ҳам бародарам мо ном фамилияш адрес не ки бародарҷон аллоҳ нигаҳбонат алоқа дай ман ина ту занг зади тура бардоштам бо дигарош сар кардам аллоҳ нигаҳбонат брат ҳар як аза бачаҳои оча хафа нашавем наметонем ки ба телефон шин то ним соат ҳаме хоҳам гап занам ака анаи хали буд ака ана ҳе бародаро хафа мешин хелат боз мегум ки хафа нашавем ина намешав ки ҳама кати гап занем шерона 265 кас истодага кати як кас гап занем смс да нависен ҷоша донем ӯ рӯз ятш нависта ки ака илтимос
срочно бардор. Хай бардоште мега ки ма мақсад ҷоша намедонам чӣ хали мекунем. Мегӯм бародар ту хай ҷоша надонӣ ма гардум ва я ҳафта кунам ки вай даг ҷоя мисол. Хай биёй на я ҳафта мекунам кори мардум мемонад. Хай мо ҷоша худ мондонем худ мо ҳал мекунем. Ма хирсан мешавам кадоме ки худаш ҳал мекунад. Бениҳоят хирсан мешавам. Ва Аллоҳ дар ҳаққиш бо дуо мекунам ки маладес ки қудрати ҳамин пули худша гирифта накард. Аввал хутон равен гап занен гирифтатонем беҳтарин. Натонистен иншааллоҳ ай дастам омад мерам гап мезанам мегирем. Ягон гапи дурӯғ нест. Куҷое ки кадомеда ки мехоҳад кор шабуд кунем бародарҷоно ба саи хали мақсад иҷабиё уҷабиё мо хали ягон МЧС нестем ягон самолёт надорем бародаро. Чақчақ мекунем WhatsApp-да гап задем мезанам мерам. Намехоҳӣ паноҳ ба худо ягон ҷои дурӯғаш нест. Я бадбахте ки падалана 240,000 да як рӯз додаян гуфта гражданство мекунам. 240,000 дода мегӯм бародар раҳмон дурай мақсад ина местоположени хоҳиро ин мекунам. Ана бибин аз худои ра парто ака мега 1000 сум партом 100 чанд километр бачаҳо 140 чанд километр. Ма охи ягон ай кисаи худам ҳама дар ихта рафтам ма ягон чи нестам ки охи. Дастгирӣ мекунем ин ягон дастгирӣ неста. Уфат метонем биём. Мерем бародар любой ҷо мерем. Любой ҷо. Ҳам дари ҳам Москва мақсад территория 1,2 километр. Куҷое ки ҳам бародаро ҷоша медонен бираен хитон надод нагӯен ки одаме биёру мисисе. Мақсад мерем мо мешинем одамори гап мезанем. Ягон ҷои хафагиш нест. Рост. Гапна кадоме ки правильно нафаҳмед зинда бошед шеруи Алло нигоҳбонтон кадоме ки правильно мефаҳмад. 1000 бор меги як занг зада мега ту чӣ ба сразу намебардорӣ мегӯм хай бародар занитем хай сабр ки ту чида дод мезанӣ. Хай паноҳ ба худо агани бародар мегӯм дар YouTube нависта ки қамардакам нестем чим бо пага занг мезана акам кори мара намебинӣ. Ира чӣ фаҳмем? номеро бо мегӯм кадомеда ки номерои ма дар кора менависен дар Instagram Коля Таҷик спартификаи сафед ана тоқи сиё зиёдаи 4500 подписчик зиёд менависен Instagramда иншааллоҳ ответша мегирем по возможности. Намегӯм ки ҳозир медорам ответатона метем. Барои ки 100 та 200 та яке ора SMS мебиёд бачаҳо. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бародаро дуогӯ бошед хай мо хона будурем акам. Коля привет слушайте. Очень хорошо. Ты женат, ответ, пожалуйста. Конечно. 5 детей у меня сейчас на данный момент. Скоро 6-й родится. Фабион. Бойкаймса. Салома Исфара. Зинда бошем бародаро Исфара. Кадоме ки лайка наҷиқидай бародаро лайка биҷиқин. Ҳамин видео ақаллан ҳамин видеоро бигирен дар имо дар WhatsApp дар Одноклассник дар Telegram чӣ сайте дорем поделиться кунед просто ин ҳами айшмо навқа дастгирӣ бисёри баъд рава 1-2 минут вақтон мерава. Просто дромади ҳам лайка зер кади бародар поделиться кади дар имо дар Одноклассник дар WhatsApp. Подписатсияро фаромӯш накунед. Зинда ва саломат. Аллоҳ нигоҳбони ҳаммат. Кадомеда ягон гапи хато зада бошем узр.
ягон ҷойи западлош нест бахшиш пурсидан. Ана гулдара ба пей. Зинда бошӣ бачаёча. Зинда. Камада забони русиро ёд намедӣ. Ба хидмоли хушрӯё нагирифтам. Гап нест. Паноҳтон ба худо шеронар бениҳоят асабом хароб шуд. Агар маро правильно фаҳмед, ба худо қасам асабом сахт хароб шуда. Аллоҳ нигаҳбонтон.